дӯстони гиромӣ, мухлисои канали Тоҷи Гитара, ба ҳамаи шумоён саломи худро мефиристонам. Ин дарси навбатии мо аст. Вақти дарси навбатии мо фаро расид. Дар дарси навбатӣ, яъне дар дарси шашум, мову шумо диққати худро барои омӯхтани бойи машҳуртарин, ки барои аксарияти сурудҳои тоҷикӣ зарур аст ва донистани ин бой барои замзамаи сурудҳои тоҷикӣ хело бои даркорӣ аст. Ин бой дар терминологияи забони русӣ шест васмиқ ном дорад ва дар забони оддии тоҷикӣ номаш ритми бадахшонӣ. Ҳамин бойро мо шумо ҳаракат мекунем, ки имрӯз асбоб кунем. Мегузарем ба қисмати дарс. Як бори дигар салом алейкум, мухлисои канали Тоҷи Гитара. Чӣ хеле ки гуфта будам, дар дарси навбатии худ, дар дарси шашум мо бо шумо аз ҳама бои муҳиме, ки барои аксарияти навохтани сурудҳои тоҷикӣ муҳим аст, бои шест васмиқро меомӯзем. бисёри сурудҳои тоҷикӣ ба воситаи ҳамин бой замзама мешавад. Хоб, аз тараф шояд тобад, ки навохтани ҳамин бой хело ва хело мушкил аст, вале шуморо пешакӣ хурсанд мекунам. Навохтани ҳамин бой, ҳамин зарби шест васмиқ яке аз зарбҳои осонтарин аст, ба шарте ки агар каме вақт барои машқ шумо сарф кунед. Як бор ман ҳамин бойро замзама мекунам, шумо гӯш андозед ва дарк кунед, ки донистани ҳамин бой барои шумо хело ва хело муҳим аст. хоб, ҳамин бой аст. боварии комил дорам, ки орзуи бисёри гитарнавозон аст, махсус гитарнавозоне ки навакӣ оғоз кардагианд омӯзиши гитарнавозиро. Шод бошед. Навохтани ҳамин бой хело ва хело осон аст. Мегузарем ба қисмати омӯзиш. мухлисои азиз, навохтани ин бой аз ду қисмати асосӣ иборат аст. Ҳамагӣ дар навохтани ҳамин бой 6 ишора ё ки 6 зарба вуҷуд дорад. аз 6 ишора иборат аст. 4 ишорааш ишораи асосӣ мебошад ва 2 ишора ё ки 2 зарба зарбаи иловагӣ. Як бор тақдим мекунам. 4 ишораи асосӣ ва 2 ишораи иловагӣ. анакнун якто ба якто ҳамин ишораҳоро мо шумо меомӯзем. 4 ишораи асосӣ чӣ гуна аст? Бубинед, бо диққат бошед. Нарчилик албатта роли асосиро мебозад. нигоҳ кунед. 2 ишора бо нарчилик аз боло ба поён. боз ҳам нарчилик аз поён ба боло ва 4 ишораи асосӣ, ин ишораи манъ кардани торҳо аст. яъне шумо ҳам бо ангуштон, бо 4 ангушт ҳам торҳоро мезанед ва ҳам ба ана ҳамин қисмати кафи дастатон торҳоро айни ҳол ҳангоми задан бо 4 ангушт манъ мекунед. яъне ана ин гуна. бубинед, 4 чилики шумо ҳам 4 торро мезанад, торҳои гитараро, ва айни ҳол ҳангом ҳамзамон кафи дасти шумо, ана ҳамин қисмати кафи дасти шумо ба торҳои гитара хоб мераваду
манъ мекунад, яъне ҳамаи торҳои гитараро манъ мекунад ва ҳамин ду ишора бояд ҳамзамон ба вуҷуд биёянд. ан ҳамин гуна. ан ҳамин хел. ва агар мо ҳамаи ин ишораҳоро якҷоя кунем, ан ҳамин гуна мешавад. як бори дигар. бубинед, камакак суръаташро тезтар мекунам. ин буд қисмати асосӣ. боз як бори дигар. яъне се ишора бо нарчилик, дуташ аз боло ба поён, сеюм ишора аз поён ба боло ва чорчилик ва манъ кардан дар як замон. ана ҳамин гуна аст. як бори дигар. ин буд чор ишораи асосӣ ва ду ишораи иловагӣ ҳам бо воситаи нарчилик ба вуҷуд меоянд. хоб, аз чӣ иборатанд? Шумо боз ҳам бо воситаи нарчилик аз боло ба поён як маротиба ва аз поён ба боло як маротибаи дигар ба воситаи нарчилик торҳоро мезанед. ана ҳамин қадар аст. яъне 6 ишора ё ин ки 6 зарба дар цикли зарбаи 6 васмиқ вуҷуд доранд. чӣ хеле ки мушоҳида кардед, дар аксарияти қисмати онҳо нарчилик роли асосиро мебозад. нақши асосӣ ба зами нарчилик аст. инчунин дар қисмати иловагӣ. қисмати иловагӣ ҳамагӣ ду ишора аст. бо нарчилик аз поён, аз боло ба поён ва аз поён ба боло. агар қисмати асосиро бо қисмати иловагӣ якҷоя кунем, ана ҳамин гуна сурат мегирад. бубинед, бо диққат бошед. як маротиба бениҳоят бо суръати паст мо замзама мекунем. шумо бинед. цикл аз ҳамин қадар ишора иборат аст. анакнун чӣ хеле ки аз дарсҳои пеш шумо маълумот доред, ҳамаи ҳамин зарбаҳо бояд бо ритм дар калаи шумо, дар майнаи сари шумо бояд сурат гирад ва бо воситаи ҳамин ишораҳо шумо бояд ритмро навозед. бубинед. мана цикл. анакнун ҳамаи қисматҳоро, ҳам қисматҳои асосиро ва ҳам қисматҳои иловагиро мо шумо якҷоя мекунем ва ҳамин гуна сурат мегирад. бубинед, ман якчанд циклро беист менавозам. суръаташро тез мекунам. як маротибаи дигар. аввал қисматҳои асосӣ бо нарчилик аз боло ба поён 2 маротиба, аз поён ба боло 3 маротиба ва 4 ангушт бо кафи даст манъ кардани торҳо якҷоя. ва қисмати иловагӣ аз боло ба поён ва аз поён ба боло. ва ҳамин гуна цикл такрор ба такрор сурат гирифтан мегирад. умедворам ки дарси мо ба шумо кӯмак мерасонад, то ин ки ҳамин циклро, ҳамин зарбаро, ҳамин бойро шумо аз худ кунед. агар бо қадамҳои дарси мо шумо
пайравӣ кунед, ҳамаи шартҳояшро риоя кунед, дар муддати кӯтоҳ, на камтар аз 1 рӯз 2 рӯз аллакай шумо ҳамин бӯйро аз худ мекунед. инак дӯстдорони навохтани гитара, омӯзиши ҳамин бой ба шумо имконияти навохтани кадом сурудҳоро медиҳад. Барои мотиватсияи шумо якчанд мисраъҳои сурудҳоро замзама мекунем, то ин ки шумо донед ки дар оянда кадом сурудҳоро бо воситаи ҳамин бой шумо метавонед навозед. инак марҳамат. میکند سلسله‌ای زلفی تو دیوانه مرو، میکشد نرگسی مستی تو و میخانه مرو، میکند سلسله‌ای زلفی تو دیوانه مرو، میکشد نرگسی مستی تو و میخانه مرو. یا اینکه خیرامان گشتم میایی و سویم، بیا جونم بیا ای آرزویم، گذاریم لب به لب غم ها برایم، بریزد شبنم از زلفا برویم، شده دیوانه آن چشم سیاهت دل من، گشته افسانه دارم به وفایت دل من، بروم تا که تو یاد تو از یاد ببرم، گشته و زار و پریشان به هوایت دل من. یا اینکه کجا رفتی ای نازنینم، از غم تو نمرده و زنده، بیا نزدم که نمیتوانم، رهایی ده مرا از این دردم. کجا رفتی ای نازنینم، از غم تو نمرده و زنده، بیا نزدم که نمیتوانم، رهایی ده مرا از این دردم. ва садҳо сурудҳо ғайр аз ҳамин сурудҳое ки айни ҳол мо замзама кардем. яъне мухлисои азиз, барои навохтани сурудҳои тоҷикӣ донистани ҳамин зарба, донистани ҳамин бой ҳатмӣ ва зарур аст. ба шумо муваффақиятҳо хоҳонем ва бисёр умедворем ки дарси мо барои шумо дар омӯзиши навохтани ҳамин бой хело кӯмак мерасонад. хайр мухлисои азиз, бо канали Тоҷик Гитара бошед. дар паноҳи Аллоҳ боз ҳам мегӯям барои шумо муваффақиятҳоро хоҳонем. то дарсҳои оянда.